Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз асте, хуб асте. Худора шукр мо ҳам созем, нағзем. Якта торт заказ шидагия. Хостум ки баҳри шумо навор кунам. Дӯстони азиз, иҷа бисквит ма пухтам. Рости гап, ма вақте ки заказ мегирам бисквита имрӯз мепазам. Баъд пагажда крем мекунам. Креми қабатоша мекунам. Баъд мисол рӯзи бурданашда ороиш мекунам рӯша. Ма дина кор доштам, иқа банка махтам кардам. Дига хайрости гап айкор омадагӣ монда шидагӣ будам. И саҳар бар ва хесам бисквит ма пухтума. Рафтум кор, ана коғози насиб куна. Креми қабатоша мекуне ва насиб куна саҳар. Иншааллоҳ ки торта ороиш мекунам. Иншааллоҳ ки шумо дам нишон медиҳем. Иҷа дӯстони азиз креми қабатош. Чанд бор шуд мепурсанд духтаро, ин ҳами креми Белария барои ороиш додан, барои ҳамаи чӣ мисол мешавад, фарқ надорад тортае, мисол пирожние, чизе ки боша, ҳами крем истифода баре, ҳам ба мазза ҳай, ранги сливки. Ана акн дӯстони азиз, ҳозир ира майда мекунам, мебарам се қабат мебарам, промочка мекунам, қандо, кремша мекунам, бо шумода нишон медиҳем. Ина бисквит ма бридам, вақте ақола бридан иҷа шайхали кардам. Ина бисквити ма се қабат бридмаш. Ҳозир ҷамъ мекунам. Сироп тайёр кунем, бо ӯ бамаззатар мешавад. Торт бамаззатар мешавад. Торти медовира мисол намекунем, промочка намекунем. Агар ай ҳами креми Белария гуфтагимам тайёр кунем, хушрӯ мебиёяд торти медови. Кадоме ки чихе крема нағз мебинад, торти медови мисол ҳамхе крем кардан мегирад. Торти бисквита бояд ки промочка кунем. Вақте ки торти бисквита промочка накарди, қоқ меояд. Вақте ки қоқ омада, зурхир меояд. Барои ҳамоқа бояд ки промочка кунем. Креми Беларияра вақте ки қабати торта шакиди, ҳамон вақт бояд ки камтар зугӯшони, хай ма нағз намебинам ки торт ширини бад боша. Ҳар одам ҳар хелай, мисол чи зугӯшони молоко, камакак сметана мисол медозӣ ва ҳамхел камтар мулоимтар меояд, чтобы питаться кунад ҳамон торт. Агар ороиш доданда, мисол зугӯшони молоко намедозӣ, камтар шакар медозӣ. Баъд мисол ороиш медиҳӣ. Ба фикрам ки и крем қати ороиш додан уқа хушрӯ намеояд. Заварной крем, белковой, ҳамхели кремо қати ороиш кардан хушрӯ мешавад. Дӯстони азиз, иҷа стиралкаи мо кор кардеста. Хай аҳамият натие. Камтар овоз дорад. Чихеле ки чанд бор дар наворам гуфтам. Дӯстони азиз, подписаться кунед, лайк бимоне. Лайк мондан қин нест, не ки мо хурсанд мешем вақте ки шумо лайк мемонед. Комментария бинависед. Хай ма кондитерски хондагӣ нестам, ами завқ дорам. Амхе пазда завқ дорам. ҳаст занҳое ки мисол завқ доранд, барои ҳамон занҳо мисол ма ами хеле наворо мекунам ки ва ёдам мотиватсия шава ва ё ҳам хезан мисол барои як дӯстшонай, фарзандшонай ҳам хел мисол ягон ширинияй тортай пазан.
اینا دوستان عزیز سحر ساعت 4:30 خستم خورم تورتما آرایش کردم. خیر دوستان عزیز، کسانی که در گورد خیمکی میکرورایون سخودنیا زندگانی میکنن میتوانند که نمیخیل تورتو زکاس کنن. بخشش کمتر اوزان گرفته قرتقام در کرده سه. ما اویلادور صاحب 4 فرزند 3 پسر 1 دختر در شهر خیمکی میکرورایون سخودنیا زندگانی میکنم. انا هم خیلی زکاسورا میگیرم و سالخانه دا تیار میکنم. خیر تا نوارهای آینده در امان الله باشید دوستان عزیز.